Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Созе нағзаин саломати хубай. Ин нуқтаи савдора бисёриё кофта истабдан барое ки ино дигар ҷода будан ҳозир ҷошона иваз кардаган. Марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза дасти чап духтаро 14 магазин яди магазинои шишагӣ мешавад. Закия китс беҳад сумкои фасон шапкои хушрӯ доранд. ҳозир машмода якта ба якта нишон метим. Интихоби шапка беҳад иҷада зиёдай ҳам духтарона ҳам писарона. Ина ҳозир сезонш сар шид духтаро марҳамат биёен ҳатман биёен. Касоне ки омада наметавонанд хичон доставка доранд рақамошонам мемонем дар рӯи экран. Марҳамат нависем бо ҳамроҳи хичон ҳамсӯҳбат шавед. Нигоҳ кунед иқа хушрӯча духтаро дар иҷа шапка аз 10 сомон сар мешавад нархи дона то 45 сомона. Касоне ки опто мегиранд бо арзонтарай. Хулас оптовишон бо арзонай. Марҳамат ира бинен či хушрӯ шапкачаи фасони необычный ҳам духтарона ҳам писарона дар ин нуқтаи савдо хеле зиёдай. Ира бинен принсесса ҷони бобошу анам хел бейбию шери хона шефи хона шери хона гуфтастам. Ира нигоҳ кунед духтаро иёра бисёр мекованд. Марҳамат дар ин нуқтаи савдода ҳастай 12 дарвоза ряди магазинои шишагӣ дасти чап 14 магазин. Мана беҳад хушрӯбоям қа сифатошон хушрӯбаи шапчикораки оригиналоянд духтаро. Марҳамат ина ваёшам омадай ғавсакошам омадай шапка шарфои зимнии фасон. Ира бинен охи интихоба духтаро чихе интихоби васе чихе интихоби хушрӯ. ҳозир шапкачиҳошона нишон дитем баъд бо сумкаҳошонам якта ба якта шумода ман нишон метим. абадакои фасон доранд. Мана ини хеле шапкачиҳо доранд. диден чихе бисёрай хушрӯай. инами аз 10 сомон сар мешавад то 45 сомона. Мана моделакои фасонак диден навиштаҷотои хушрӯ дора бисёриё мекованд. инами нуқтаи савдода ҳастай. ино пеш дар подвал будан ман авор доштум. ҳозир бошад ҷошона иваз кардаган. марҳамат муштариҳое ки кофта истабуден ҷошона ҳатман инами нуқтаи савдо биёен. начос доракош ҳастай беначос ҳастай ҳама намуд шапчикои хушрӯ овардагиян. қайёш бо фасончае нигоҳ кунед духтаро аҷоиб бод. ишаижда фасона ишаижда фасон. инам бо моделои нав духтаро бисёриё мепурсанд. ина иҷада диден чихе шапкачаи хушрӯ омадай. мана қисми болоша бо тамошо кунед. ина шапка шарф бачагиша нишон дада будем. ин тарафда бо духтаронашам ҳастай. ҳамаш хушрӯай. ина падарка мегирен барои хутон мегирен барои савдо мегирен духтарако ҳатман инами нуқтаи савдо биёен. интихоба бинен оқи чихе бисёра иҷада бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 14 магазин яди магазинои шишагӣ мешава. мана ира бинен аҷоиб хушрӯча ҳама модел ҳаст. интихоб хеле зиёдай. ами чӣ синни соле дар кӯрай барои кӯдак шумо дар иҷа пайдо карда метавонед. анам хе шапчикои фасони хушрӯра. ана ҳозир сумкаҳошона нишон метем духтарако. марҳамат иёра бинен охе чихе фасонча барои садик рафтан духтарако. мана барои ягон тӯи пӯй рафтан кӯдакода хушрӯай. ё 30 сомонай духтаро. ира бинен чанд цветш ҳастай. беҳад фасонак. ана баъд сумка мепурсен. сумкаҳои хушрӯ доранд 50 сомония. сумкаҳои беҳад фасонак доранд 50 сомон. ино калонаканд. майдаг нест калони хушрӯай баъд сифаташ хушрӯай духтаро. як бор биёен бинен дай пеш. касе омада наметавонад духтаро нависен шона рақамошон ҳаст нависен хичон шумода даррав доставка мекунанд. мана инаи моделоям ҳастай. ҳамаи сумкаҳо 50 сомон. барои маълумоти бештар рақамошонда нависем духтарако. бо ҳамин навори имрӯзаро мо ҷамъбаст мекунем. хайр саломат бошед то наворҳои оянда. субҳ бахайр духтаро. 12 дарвозаи Корвон даем тарафи Тилобозор шапчикои фасон сумкаҳои хушрӯ бисёриё мепурсанд. марҳамат ина суроғаш 12 дарвозаи Корвон тарафи Тилобозор. ина ҳозир ворид мегардем. дасти чап ряди магазинои шишагӣ 14 магазин закия китс. аз иҷа ман авор доштум духтаро. беҳад шапчикои хушрӯ доранд барои ҳама синни соли кӯдако. мана нигоҳ кунен ҳам духтарона ҳам писарона. сумкаҳошона бинен охи чихе хушрӯай сумкаҳои фасон. нархошон 30 сомон 50 сомон. майдаҳош 30 сомон. ана баъд бо 50 сомона доранд. инчунин ин шапчикора бинен чихе хушрӯай.